видеонавора сар мекунем то охир тамошо кунед. нархи хонаҳо сар мешаванд ай 95000 сомон. якум хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара. 8 сотиқ заминай, 3 дар хона, об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро сирочна фурӯхта мешавад. нархаш 95000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Тусунзода. 8 сотиқ заминай, 3 дар хона, об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. ремонти хонаҳо миёна. нархаш 220000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. нархаш 220000 сомон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. 12 микрорайон. духонага квартира дар 5 ошона қарор дорад. 50 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздики мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 275000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. нархаш 275000 сомон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор. 8 сотиқ заминай, 4 дар хона, об, свет дар наздикиш аст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. нархаш 26000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. нархаш 260000 сомон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. райони Фирдавсӣ. духонага квартира дар 4 ошона қарор дорад. 36 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 290000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. нархаш 290000 сомон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат. наздики бозорчаи Гулистон. 3 хонага квартира дар 1 ошона қарор дорад. 63 квадратный метр. ремонти хонаҳо замонавӣ. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздики мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. хонаро сирочна фурӯхта мешавад. нархаш 343000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. нархаш 343000 сомон.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, наздики бозори Корвон, духонага квартира дар 6-ум ошона қарор дорад. 44 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб, бозор дар наздикиш аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 145,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, духонага квартира дар 5-ум ошона қарор дорад. 69 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб, роҳи калон, садик дар наздикиш аст. дом, лифт дорад. нархаш 250,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, духонага квартира дар 3-ум ошона қарор дорад. 40 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. нархаш 230,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. ҳама киса саломат бошед. аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мо шумо бошад. хай дӯстон, то видеоҳои оянда. хай.